салому алайкум бародаро. Ман дар шаҳри Обниз, бозори Аксёнов, кӯчаи Энглиса 9А, мағозаи мусулмонӣ ҳаст. Марҳамат, касоне ки мехоҳанд барои мошин, держатель, блютуз, наушник, зарядник, кабел, блок, книжка мана барои телефонҳо, чихолҳо барои iPhone, барои тамоми намуди телефонҳо ҳаст. Инчунин iPhone-ҳо тамоми намудаш аст. Аз iPhone 11 сар карда то 15, 16, 17 Pro Max ҳам 17 Pro ҳам низ ҳаст. Samsung ҳам ҳаст. Аз 7000 сар мешавад то 30000. 30000-иш iPhone A56 8256. Honor низ ҳаст. Honorҳо аз 13000 сар мешавад. Samsung аз 8000 сар мешавад. Technospark низ ҳаст. Realme, Infinix, Techno, Honor, Redmi ҳами намудаш ҳаст. Инчунин мошинкаҳо барои мӯйсар, колонкаҳо, сифатҳои хуб, Powerbank, беспроводной Powerbank ҳам барои iPhone ҳаст. Инчунин смарт чизам ҳаст. Соатҳои смарт соатҳо ҳаст. Инчунин шейкҳо мана буш бенояд зур ва 2 сутка 48 соат буш дароз мекашад. Мезароллер низ Minoxidil мезароллер мана барои вазн гирифтан, барои дарунро тоза кардан, барои мардонагиро қувват додан. Инчунин тасбеҳ, электронни Қуръон, Каъбаам ҳаст. Мана Каъба, электронни Қуръон, қуръонҳои арабӣ, тоҷикӣ, ӯзбекӣ, татарӣ, инчунин ҷойнамозҳо тамоми намудаш, кепка, шапка, стекло, духои масленӣ, инчунин антиударни гидрогеливи плёнка низ ҳаст. Мана инчунин чизам ҳаст. Марҳамат, ба магазини мо улица бозори Аксёнов, дукони муллоҳо, Энгелса, кӯчаи Энгелса 9А. Марҳамат бародаро, биёед.